дар соли 2021 хадамоти алоқаи тоҷикистон ахиран эътироф кард ки бархе аз нашрияҳои интернетӣ на умуман балки ҷузъан ва бо назардошти маълумоти муайяни нашркардаи онҳо дар ҳудуди кишвар баста мешаванд. қатъи дастрасӣ ба чунин матолиб ба таври худкор ва бинобар шинохта шудани калимаҳои муайян рух медиҳад. дар асоси аҳдномаи суд агар дар сомона иттилоот маълумот нисбати қонунгузор ки бошад ӯ бо тарзи худкор баста мешавад. ба ақидаи мутахассисон раҳбари хадамоти алоқа мавҷудияти фанноварии пешрафтаеро тасдиқ кард ки алгоритми он маълумоти муайянро мехонад ва онро дастнорас мекунад. чунин технология бори аввал ва ба таври фарогир дар чин сохта ва истифода шудааст. намояндагони расонаҳое монанди радиои озодӣ ва азия плюс солҳост аз дастнорас шудани маводи худ барои хонандагон дар тоҷикистон шикоят мекунанд. онҳо аз ширкатҳои мобилӣ сабаб мепурсанд, вале ширкатҳо ба хадамоти алоқа ишора мекунанд. чандин бор мо муроҷиат кардем ба сохторҳои давлатӣ аз ҷумла ба хадамоти алоқа, аммо ҷавоб гирифтем ки аз тарафи ваё ягон монеа нест, яъне ки блок кардани нестанд, шояд гуфтанд шояд ягон хатои техникӣ бошад. мо хулоса бировардем ки касе дар сохторҳои давлатӣ сайти моро маздуд мекунад. ҷаноби бобохонов бастани сомонаҳои хабариро хилофи манфиатҳои миллӣ медонад. ӯ ба таври худкор ва дар асоси нашри калимаҳои хос бастани сомонаи расонаҳои хабариро афсонае беш намедонад, вале коршиносон бастани сомонаҳоро ба таври худкор аз нигоҳи фаннӣ имконпазир медонанд. худи VPN худи Tor ҳамин системаҳои яъне гузаштани блок дар Тоҷикистон маҳз аз ҳамин сабаб маъмул шуданд, машҳур шуданд, чунки блок кардани сомона як чизи маъмулӣ шуд. ҳуқуқшиносон бо чунин шава бастани сомонаҳои интернетиро аз сӯи хадамоти алоқа як амали ғайриқонунӣ медонанд, аз ҷумла зидди қонунҳои байналмилалӣ ки Тоҷикистон онҳоро таслиб кардааст. масалан агар Тоҷикистон дар муҳосира қарор гирифта бошад ё дар ҳолати ҷанг қарор дошта бошад ё ҳолати фавқулода бошад ва дар ҳар се ҳамин ҳолат президент ба воситаи парлумони Тоҷикистон ба шӯрои амнияти созмони милали муттаҳид дарҳол хабар медиҳад, онҳоро дар ҷараён мегузорад ва тадбирҳои марбутаро дар робита ба маҳдуд кардани ҳуқуқу озодии инсон ва шаҳрвандон умуман ва аз ҷумла дастрасӣ ба манбаъҳои иттилоотӣ ва шабакаҳои иҷтимоиро низ муқаррар мекунад. дастрасӣ ба сомонаҳои азия плюс ва радиои озодӣ ҳамчунин шабакаҳои иҷтимоии фейсбук ва ютуб дар гузашта низ борҳо маҳдуд шуда интиқоди маҳофили ҷаҳониро ба бор овардааст, вале сар аз соли 2016 ва роҳандозии маркази ягонаи коммуникатсионии хадамоти алоқа бо далелҳои дақиқ исбот кардани ин амалҳои ҳукумат тақрибан номумкин аст. ишораи ахири басташавии автоматӣ метавонад равзанаеро дар таҳқиқи масъала боз кунад.